шиносномаи Русия барои муҳоҷир чӣ аҳамият дорад? Ӯзбекистон бозгашт ба солҳои гузашта. барои ҳиҷоб ва тасбеҳ дар Туркманистон саркӯбҳо идома дорад. дар Русия рейдҳо алайҳи муҳоҷирони меҳнатие ки дар ҷойҳои тамаркуз гардиданд аз миёнаҳои моҳи май шурӯъ карда то ҳол идома дорад. ба касе пӯшида нест ки рейдҳо бо истифода аз зӯроварӣ бераҳмонаи ҷисмонӣ бо таҳқири шаъну шарафи мусулмонон таҳқири ибодатгоҳҳои онҳо сурат мегиранд. шабакаҳои иҷтимоӣ бо наворҳои гуногуни нангин аз рейдҳои мазкур пур гардидааст. Врываться в мечети в обуви. До этого в другой подмосковной мечети газ пустили прихожанам. Если не это нацизм, то какой он бывает? дар пасманзари мушкилот дар ҷанг бо Украина, Русия камбуди шадиди афсари пиёдагард дорад. аз ин рӯ онҳо дар ҷараёни рейдҳо на шаҳрвандони хориҷӣ, балки баръакс ҷавононеро муайян мекунанд, ки чанде пеш шаҳрвандии Русияро гирифта дар комиссарияти ҳарбӣ аз қайд нагузаштанд. ин гуна шаҳрвандонро хадамоти дахлдор ошкор карда фавран ба комиссариятҳои ҳарбӣ ирсол мекунанд ва ё дар ҷои ҳозир даъватномаи ҳарбиро ба дасти дастгиршудагон месупоранд. Те, которые все-таки купили эти военные билеты, они, все равно картотеки личных дел есть. Я думаю, что рано или поздно вызывать и будет, если этот вопрос, конечно, выяснится. ҳамин тариқ рӯзи 8 сентябр дар чанд шаҳри Русия пас аз намози ҷумъа дар масоҷид маъмурони полис баромадгоҳҳоро баста ва асноди намозгузоронро тафтиш карданд. дар наворе ки хонандагони радиои озодӣ фиристоданд, дида мешавад, ки чанд муҳоҷир аз афсарони полис фирор мекунанд. ба гуфтаи муҳоҷирон, рейдҳои полис ахиран ба муайян кардани шаҳрвандони нави Федератсияи Русия нигаронида шудааст. бинобар ин қаблан доштани шиносномаи Русия барои муҳоҷир имтиёз буд. шахс аз пардохти патент озод гардида аз тафтишу рейдҳо наметарсид. акнун шиносномаи Русия ба соҳиби худ хатари марговар эҷод мекунад. Граждане, минуточку внимания. Будете доставлены в военный комиссариат районный для дальнейшей постановки на воинский учет. нозирон қайд мекунанд, ки дар пасманзари як силсила нокомиҳо дар ҷанг бо Украина, режими Русия талош дорад сафарбаркуниро то ҳадди имкон ба таъхир гузорад ва эҳтиёҷоти мардумро дар ҷабҳаҳо бо муҳоҷирони меҳнатӣ, ки шаҳрвандии Русия гирифтанд, пур кунад. қобили зикр аст, ки маъракаи маҷбур кардани муҳоҷирон ба ҷанг бо рейдҳои таҳқиромез ҳам дар расонаҳо ва ҳам дар шабакаҳои телеграмии тарафдорони Кремл ба таври густурда инъикос ёфта, эҳсоси миллатгароиро дар миёни аҳолии Русия фаъол мекунад. чунин барангехтани кина дар навбати худ боиси афзоиши озори муслима занон дар шаҳрҳои Русия мегардад. Вы все толерантные, да? То, что у нас русских пацанов на СВО убивают, пока они здесь сидят. А что ты хочешь от девушки? Я что хочу, чтобы она снимала и нормальную одежду носила. В смысле нормальную одежду? Она хорошую одежду носит, достойную. Она какие вопросы? Лицо. И что? У нас это террористическая угроза может Послушай, быть, ты вообще кто такой? Почему ты делаешь девушке замечания? Ты где воспитан? рӯзи 10 сентябр дар шаҳри Тошканд дар бинои Девони вазирони Ӯзбекистон бо ширкати роҳбарони созмонҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ ҷаласаи вижа баргузор гардид, ки дар он масъалаи экстремизми динӣ дар кишвар баррасӣ шуд. дар ин бора бо такя ба манбаи худ менависад Озодлик. дар ҷаласа бо иштироки сарвазир Абдулло Орипов ва раиси хадамоти амнияти давлатӣ Абдусалом Азизов аз афзоиши радикализатсияи динӣ дар кишвар изҳори нигаронӣ карда шуд. блогнавис ва фаъоли ӯзбек Мирраҳмат Муминов дар саҳифаи фейсбуки худ навишт, ки тасмим гирифта шудааст садои аз он тавассути баландгӯякҳо коҳиш дода шаванд. нимаи дуюми имрӯз дар ҷаласаи имомхатибони шаҳри Тошканд баҳс оиди масъалаи коҳиши садои азон сурат гирифт. қарори ниҳоӣ ҳанӯз қабул нашудааст, аммо ба имомхатибони шаҳр тавсия дода шуд, ки садои азон то ҳадди имкон коҳиш дода шавад ва дар асоси вокуниши сокинони маҳалла чора андешанд, гуфт фаъол. The government exercises a certain degree of authority over all elements of religious life in Uzbekistan, but control over the practice of Islam is particularly strict and pervasive. ёдрас мекунем, ки рӯзи 8 сентябр Маҷлиси олии Ӯзбекистон тағйири иловаҳо ба кодекси рафтор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ қабул карда буд. тибқи тағйироти нав барои пӯшидани ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҷавобгарии маъмурӣ пешбинӣ шудааст.
maktab binosida rus tili fani imtihon bo'lyapti. Ushbu imtihonga ro'molli, ya'ni hijob o'ragan qizlar kiritilmayapti. Ularga qarshi zulm o'tkaziladi. Mana ko'rib turganingizdek, imtihondan chiqarib yuborilgan. инчунин аз тарафи расонаҳо дар бораи рейдҳои дар шаҳри Тошканд дар дӯконҳои дорои лавозимот ва адабиёти исломӣ ҳамчунин баъзе қаҳвахонаҳои ҳалол гузориш дода мешавад. илова бар ин дар бозорҳо барои ошкор кардани ҷавонони ришдор рейдҳо гузаронида шуданд. дар пайи ин рейд мақомоти қудратӣ ба соҳибони як қатор дӯконҳои фурӯши адабиёт, атриёт ва либоси динӣ воқеъ дар кӯчаи Навоӣ тавсияи қатъӣ дода шуд, ки номҳои исломии дӯконҳояшонро иваз карда, навиштаҷоти арабиро аз витринаи дӯконҳо тоза намоянд. Buni jazo olmayotganni shaxsiy fikrimcha ikkita sababi bor. Birinchi o'rinda bular jazo olmayotgan sababi bu buyruqlar ancha yuqoridan kelyapti. Endi qay darajada yuqoridan kelyapti bilmadim, lekin ancha yuqoridan kelyapti. Shu darajadan ular shu sababdan ular jazolanishdan qo'rqmasdan insonlar huquqlarini, ya'ni buzishyapti. Ular bu huquqlarni buzayotgan shaxslar, xodimlar ular jazo olmasligini bilishadi. Shuning uchun qo'rqmasdan qilishyapti va jazo olishmayapti. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, biz fuqarolarda o'zimizda ayb. Ya'ni biz haqqimizni yetarlicha talab qila olmaymiz. корбарони шабакаҳои интернетӣ аз рейдҳо алайҳи ришу ҳиҷоб дар манотиқи дигари кишвар хабар медиҳанд. наворҳои сершумори шоҳидони ҳаводис дар интернет паҳн шуда истодааст. раиси идораи мусулмонони Ӯзбекистон муфтии кишвар Нуриддин Холиқназаров аз ин маърака пуштибонӣ карда, аз зиёдаравӣ дар дин интиқод кард. навори суханронии ӯро дафтари матбуоти ин идора дар сомонаи худ нашр кардааст. islom dinida azizlar ma'lum bir forma qabul qilinilmagan. Mumkin emas bu. Bu bitta millatni dini emas. Bitta iqlimga kelgan din emas. Agar hamma bir xil forma, bir xil kiyimda bo'ladigan bo'lsa, mashaqqat bo'ladi musulmonga. Din mashaqqat emas. Din bu yengillik. Hamma mana shunday bir kiyim kiyish kerak. Mana bunday joyda bunday qilish kerak. Bunaqa narsa yo'q islomda. сиёсатшиноси маъруфи o'zbek Камолиддин Рабимов режими кунуниро ба режими Ислом Каримов муқоиса кард. мутаассифона O'zbekiston ба тарзи тафаккури кӯҳна бармегардад. тамоюли мубориза ба муқобили диндорӣ дар ҷомеа боз ҳам вусъат меёбад. албатта, шояд ба бисёриҳо ин гуна баҳогузорӣ маъқул набошад. чаро дар бораи мушкилот гап занем? зеро дар ниҳояти кор ин гуна сиёсат танҳо муаммоҳоро ба вуҷуд меоварад, на чизи дигар. давлатро муфлис мегардонад, ҷомеаро ба ақиб мепартояд. мутаассифона давлат намехоҳад меъёрҳои байналмилалии озодии виҷдон ва динро дарк ва амалӣ созад, навиштааст ӯ дар саҳифаи худ. ba'zi insonlar aytadiki, mana mani qizim maktabga borib yuribdi, litseyga borib yuribdi, universitetga borib yuribdi, boshida ro'moli bor. Bizda unaqa muammo yo'q dedi. Ya'ni muammo toki bizani eshigimizni taqillatib kelgunigacha menga tinchlik bo'vergani yaxshi, mayli boshqalarning boshida ekan deb yuraveramizmi? Qachongacha biz bunaqa bo'lamiz? созмони байналмилалии ҳуқуқи башарӣ форум 18 матолиби баррасии роҷеъ ба нақси ҳуқуқи башар оиди озодии эътиқод дар Туркманистонро нашр кард, менависад хроника Туркменистана. дар маводи худ созмон якчанд ҳолатҳоеро ки дар соли 2023 рух дода буд тавсиф мекунад. дар баҳори соли 2023 афсарони полис ва хадамоти амнияти миллӣ бо духтарон ва занони минтақаи Балкан ки диндор ҳастанд мусоҳиба намуданд. махсусан онҳое ки ҳиҷоб мепӯшиданд ва ё тасбеҳи исломӣ доштанд мавриди пурсиш қарор гирифтанд. В Туркменистане не работает закон. Если даже работает закон, то работает против своего народа. Диктаторский режим и его орда борются с теми, кто требует свои права и вообще с инакомыслием. дар он замон маъмурони хадамоти амнияти миллӣ дар шаҳри Марӣ дар тӯли як моҳ як марди мусалмони 60 соларо якчанд маротиба барои бозпурсӣ даъват карданд. полис аз пирамард талаб кардааст ки аз хондани дуо дар тӯю маросимҳо даст кашад. дар нимаи моҳи август низ дар вилояти Балкан аз ҷумла дар шаҳри Туркманбошӣ полис дар манзилҳои сокинони диндор рейдҳо анҷом додааст. онҳо адабиёти динӣ аз ҷумла китобҳои фиқҳу ҳадис ва тарҷумаҳои русии Қуръонро мусодира карда, танҳо нусхаҳои бо забони туркманиро боқӣ гузоштанд. илова бар ин кормандони хадамоти амнияти миллӣ як имоми солхӯрдаро боздошт карданд ки ба кӯдакон дарси исломӣ медод. Полиция Туркменистана вот таким образом уже 30 лет сфабриковывает уголовные дела и сажает невинных граждан.
یادرس میکنیم که ترکمنستان بسته‌ترین و سرکوبگرترین کشور منطقه محسوب می‌یابد. گاه نیروهای امنیتی برای معین کردن دینداران چنین ریدها انجام می‌دهند. مثلا در سالهای 2019 و 2020 در ترکمنستان علیه افراد ریشدار ریدها گذرانیده شد. علاوه بر این در مسجدهای کشور در نماز عید امام خطیبان موظف می‌شوند که کتاب‌های قربانگولی بردی محمدوف را بخوانند. سازمان‌های مختلفی حقوق بشر تنها درصدی کمی از این گونه حادثه‌ها گزارش می‌دهند که مقیاس واقعی آنچه که با اهالی کشور رخ می‌دهد به کسی معلوم نیست. This day, there are dozens of people languishing in Turkmen prisons, and their families have no idea where they are or, in fact, whether they're dead or alive. با وجود این به نام جامعه بین المللی 30 سال است که با رژیم‌های خودکامه کشورهای منطقه آسیا مرکزی شرط‌های سودمند همکاری جستجو کرده به جنایت‌های صادر کرده آنها چشم می‌پوشند و تنها با مقصدهای غرضناک و سیاسی گاه فشار آورده مسئله‌های سیاستی سرکوبگرانه را به میان می‌گذارند.